ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо барои ҳоҷи холо борои нав омадия турки тоза жемпре ҳоҷиёна навор мегирем. марҳамат, шумо аввал то ахира тамошо мекунед. чиба ки иҷа арзон ҳозир барои ҳамин шумо да маълумот метем. иҷа ҷои аптовияй яки мо шумо да нархи нормал нишага мезанем ки шумо харида битонед. барои ҳамин марҳамат видеоро то ахирша тамошо кунед. ё чанд янака? 300 сомонан. яки турки тоза ҳастай паделкош ҳастай. ма паделкоша навор намегирам, барое ки чизи туркиро шумо метавонед ки 5-6 сол пӯшед. ёш 300 сомон без рукавка. ана ёш остиндор фасон то поёна санги сваровски задагиай ё 400 сомон дастан. марҳамат, турки тоза суроғ мекунед. ҳоҷиёна размершон то чанд аям ёра? То чанд? Не, ба размери тоҷики чанд мешавад? То чанда дорӣ? мақсад 50, 54, 56. То 58 мешавад дикселош. Ба шимерка я то 58 пуша метонен ки омада харидорӣ кунед. ина пушчам ҳами хелай. баъд и хеле майда чи задагиай. майда чи меган? амира симизарда чи майда задагиай. нигоҳ кунед. агар дар видео битова айҷашда санги сваровски абшибат кардаги то поёнша. ина як намудаш сияҳша дорад. инаи камтарак ранги кабучок дорад. баъд молочный дорад. ҳами хел рафтан мегирад. баъд иҷа мея бо дига маркош ҳаст. нархоша гап зан. ай чандай? 480 сомон акаё ёш 500 меака. 480 сомон ёш 500 сомон. ё балшимеркай бадана. яча пеш да парто, немза пеш да парто яча. ниёзи мо шумо да иша нишон метем. аиш кисаш ай пешай. кисаош ай пешан. баъд тугмошон ана хел эластичния. нигоҳ кунед. тугмош чӣ хел фасон кардаги. турки тоза фирмаш чиай? фирмаш Brave Wolf. марҳамат. ана кози остиноша нишон метем. бихапед. остинош ина сари остинош хел санги сваров хати абшиват кардагиай. кисоша бибинед. кисошам ҳами хел. баъд гревонша бинед. фарқията бибинед. шумо худтон хушрак фарқияша аҳамият битен. паделкара мефаҳмед. барое ки паделкаи ӯзбекистон ҳастай нархш арзонтарай. шумо айваё нагиред. чиба ки ҳами як овшутанда ваё вайрон мешаванд. нархи ёра 500 гуфтена. 500 сомонӣ. то размери 60 пуша метавонед ки занг бизанед. мо шумода дастафка дорем. дастафка тамоми шаҳрҳои тоҷикистон ва россия ҳаст. бо мегзарем ба дигар чизош. иҷода ҳастай хай бо жемпурчои майда чайда ҳаст. лекин чизое ки мисол шумо да маъқула. ина марҳамат ҳоҷи холо. ин чизое ки шумо дидесен ай размери майда саркаги ай мисол ай 46 саркаги то размери 60 шумо метавонед ки дастрас кунед. цвеча чи мегам брачка? молочный даста. ина бинед чиқа симқати симдӯзӣ кардагиай чуш ҳастон. барои кадомида маъқулай метавонед ки дар WhatsApp занг бизанед. мо шумода дастафка мекунем. боқи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.